Ҳамкорони барномаи «Офтоби меҳрубонӣ»: бонки «Эсхата», мағозаи «Дирам». 20 сол қабл мо заминаи парвози имкониятҳои шумо гаштем. Ҳамроҳ мо роҳи бузургеро тай кардем бо қадамҳои устувор, зудтар аз шамол, бо гузоштани ҳадафҳои нав ба қуллаҳои баланди комёбӣ расидем. 20 сол мо бо шумо ва баҳри шумо пайваста меҳнат кардем, то ки хушбахтиву ободӣ бо ҳар яки шумо ҳамқадам бошад. Мо бо ҳар як мизоҷ ҳамраъем. Мо бо маблағ сару кор дорем ва ҳадафи мо беҳдошти зиндагии мардум аст. Таҷрибаи мо бо вақт озмуда шудааст. Мо ҳамеша сӯи авҷи камолот ҳастем. Мо сазовори муҳаббат, боварӣ ва дастгирии шумо гаштем, чун фазои беҳадду канор, имкониятҳо низ интиҳо надорад. Бонки «Эсхата», мо 20сола шудем. Ба тӯй омодагӣ мебинед? Мағозаи «Дирам» шуморо шодбош мегӯяд. Ҷиҳозҳои замонавӣ ва хушсифатро мувофиқи хоҳишатон дарёфт намуда метавонед. Мағозаи «Дирам» сачоқҳоро бо намуди зиёд, дастурхон, ҷойпӯш, пиҷамаҳои хонагӣ, ки ҳама истеҳсоли маъруфтарин ширкатҳои Туркия мебошанд, пешкаш мекунад. Нархҳо дар мағозаи «Дирам» арзон ва дастрасанд. Ҷиҳозҳо барои арӯс? Ҷавоби ин савол мағозаи «Дирам» аст. Шаҳри Хуҷанд, чаҳоркӯчаи Гулистон, назди бонки «Эсхата». Телефон 92 830 80 00. Мағозаи «Дирам», мо аз ташрифатон хушнудем. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз! Барномаи «Офтоби меҳрубониро» оғоз менамоем. Ин якумин барнома дар соли нав аст. Маҳфилҳои соли навӣ ба охир расиду ҳама аз нав саргарми кору зиндагӣ. Лекин мо мехоҳем, ки ҳар рӯзи шумо пур аз шодиву фараҳ, хурсандӣ ва идона гузарад. Барномаи имрӯза низ идомаи ҳаёти ширинро ифода мекунад. Одатан нафароне, ки пеши назари мардум ҳастанду чеҳраҳои шинос ва донистани зиндагии паси саҳнагиашон ба ҳама аҷоиб аст. Бисёртар дар бораи ҳаёти шахсии, хусусан санъаткорон, маълумот гирифтан мехоҳанд. Ҳаёти паси саҳнагии ҳунарманд, шахсиятҳои шинохта — ин аст мӯҳтавои барномаи мо. Баҳонаи иттилоотӣ бошад фарзандони симоҳои ошно. Соли рафта, яъне соли 2014, ҳайати аъзоёни оилаи боз кадом ситора пурратар шуд? Аниқтараш, барои кадом чеҳраи шинохта соли гузашта соли тавлиди фарзанд буд? Инак, гурӯҳи эҷодӣ меҳмони оилаи якчанд нафар гардид, ки онро дар ду қисмат тамошо хоҳед кард. Хурсандӣ идома дорад, бо мо бимонед. Бачае ки ширинам калон шудааст, мана 3 маҳа гузашт, қадарам гирёнчак не, ором, хобашам ором. Акош бисёр гирёнчак буд, а ин дида ва гирёнчактар буд, ин нағзтар. Бача умедвор будед шумо? Бача умедвор будем, лекин писарчаам нағз. Ҷони дадош. Dada. Ассалому алайкум, Карим. М. Эй, ҷони дадош, кани якта хандача куни, чӣ ханда мекунӣ? Шумо гап занед, ханда мекунад. Ой, ой, эй. Ғуломҷон Мирдадоев, ҷавони 29 сола, падари ду фарзанд, дилдодаи санъат. Ғуломҷон тавонист дар муддати кӯтоҳ бо овози фораму сурудҳои ҷаззобаш дар дили мухлисонаш ҷой гирад. Ҷойи кораш дар шаҳр. Ҳар рӯз 25 километр роҳро аз маркази маъмурии вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд, то зодгоҳаш, ҷамоати деҳоти Ғулакандози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, тай мекунад. Бегоҳ вақте хона меояд, баъди ҳолпурсии волидонаш, чеҳраи ҷигарбандонашро дида, пазмонӣ ва кӯфтагии роҳу ташвишҳои кориро фаромӯш мекунад. Инам як вайда қудрати Худо, ки ҳамихе шуд, ки соли таваллуди шумо 62, 62, ани ман 86, ани 2010. Ҳар сеи мо паланг. Бобош паланги калон. Ту палангчими, ту гурбачами? Мен еркатото рақса гидемам, гуфтагиша мекунонад. Чанд сола шуд? Ино 4 сола шуданд. Ин 30 октябр рӯзи таваллудаш. Писари калони мо. Эркаи бобош, эркаи очаш. Хайрият якта ададош метарсад сали. Ман ҳамин бо ин будагиш ба суруда мӯл мехонд, ҳозир кам мехонаду пеш мӯл мехонд. Шудми? Камтар хондааст. Аз рӯи ихтисос Ғуломҷон Мирдадоев ҳуқуқшинос аст. Новобаста аз он ки касбу кораш ҷиддист, лекин аз санъат низ дур намешавад. Истеъдоди худодод дорад. Qizim yo'qda, o'shanga bitta kelin olsam qizimda bo'lsa degandim. Ha, avval sal tanishishganda, o'g'lim bilan tanishib qolishgan. O'g'lim ham, G'ulomjon ham Xo'jandda o'qigan-ku. Madinaxon ham Xo'jandda o'qiganlar. Bir ikki ko'rishgan ekan. Keyin men so'rab borsa, ha deyishdi. Shu bilan keyin xuddi qizim yo'qligini bildirmay, qizimda mana 5-6 yildan beri biz bilan birgalar. Hech medonistам inom xey san'atkor degisham. Уже медонам ки ҳамихел корашон бисёр дер мебиён, кай ки биён корашона ки тайёр карда метим, адаста мо chiqdi биё. Biza buni nima tug'ilishini rosa kutuvdik. Shunaqa deb aytganlarida xursand bo'ldik. Keyin qizcha bo'lsa kerak deb kutdikda. Oilamizda qiz yo'q-ku. Keyin hamshira chiqib, "Xushro'y aka pisarcha" deganda, "Yedim man." Xo'sh, nima deysan? Ana akasiga el bo'lsin deb elbek deb qo'ydilar. Endi umid qilamizki, bu safar qizcha bo'lib keladi. Bu yoshlar oilani planlashtirishgan, akachasi 4 yosh bo'lgandan keyin kelib nima bo'ldi-da. Hozir ham mana shunaqa rejalariki, bu qachonki 4 yosh bo'lib o'zini udda qilsa, keyin olib kelamiz qizcha deb ham deyishgan. Bu ham yaxshi, akasiga ancha nima bo'ladi-da. Мо оила ба чӣ хеле ки худовоям ду фарзанд, мо ҳамин ҳар замон қоил мешавам ки ба қудрати худо ки ман ҳама фарзанд, ҳама писар бисёре ҳаракат мекунад ба монанди падараш шавад ку. Ҳозир тарзи ҳаёти ман ваям худи умргузаронии падарам худи такрор шудааст боем. Мо худамоям, ман худамам ду писар будем, ҳозир худо ман ба дута писар дод. Фақат ҳамин фарқияти синни соли ману додари хурдим 1 солде ва Ғолибҷон ҳозир дар Федератсияи Русия таҳсил гирифта истодааст. Байни муносибати байни ману додарам бисёр нағз, мо худи ака-уко нею, бисёртар худи дӯстои наздик боем. Баъд ман мегуфтам, "Укоҷон, ту як бор ману шумо гуфта гап зан, пеши одамо гу не мегӯ, ту мегӯ." Барои ман бисёр мехостам фарқияташ байни фарзандонам, хай ин писар мешуд ё духтар мешуд фарқаш не, ин сали калонтар шаваду 3 сол 4 сол. Хай агар фарқият 3-4 сол бошад, мумкин аст шумо гуфта гап занед, мумкин не аниқ. Шумо хел тарбия мекунед. Мо роста механда мекунем, як бор ману шумо гӯ, не мегӯ. Ини фарқият ҳамагӣ 1 сол ки аст, вале ҳамаша худи ҳамсини сол бари медонад. Хеле. Бисёр аҷоиб. Баъд ин рӯзи таваллуди Нурбекҷон ба ман дар хизмати вай будам. Дар сафари хизматӣ будам дар шаҳри Душанбе. Вай конкурси чакомеги буд. Ҳамин санаи 29 ба шаҳри Душанбе рафта расидем, як шаб хор рафтем. Соатҳои 11:30 12 шаб ман гап задам қати модараму қати келин. Ҳамаш нағз буд. Саҳар соати 7 ки занг мезанам модарам. Ҳайрон, дар тинч бошад, мо дер хор рафта монда шуда. Саҳар ҳеҷ чашмам кушода наметавонам. Ҳа, эйҷон гуфт. Табрик гуфта ханда карда модарам. Бутун хаёламда нест. Соня, чизе ки табрик гуфт. Мо вай, неверачи ёфтем, писардор шудӣ. Ҳа, хурсанд. Ва якбора ин хабаро шунида як ҳолати вай мегуфтааст ку, шоковый состояние мегуфт ку. Анакун рӯзи дуюм ин хушхабаро шунида ҳеҷ неки ин вай гузарад, рӯз гузарад. Мо унҷо 10 рӯз, 12 рӯз шудем. Як илоҷ ки омадем, нисфи шаб, соати ҳамин 1-2 шаб омада. Як бор бинам, як бор бинам. Ин чилладор ин дидам мумкин намебинам. Баъди таваллуд чанд рӯз надидида ку фарзанда? Ман бо як рӯз пойдимда бо. Рӯзи дигар кай саҳар мешавад, ини мебинем. Яъне ҳамагӣ ина бинед, баъд аз таваллуд шудани писарчи чанд рӯзи баъд сони шумо дидид рӯз? 13 рӯз. 13 рӯз баъд. Рӯзи таваллуди хурдиамон дар хизмати халқ будем, дар тӯй будем. Тӯй ба суруд хондосиам хаёл дига ҷонда. Чӣ шуда бошад, ягон кас телефон кунад, телефона наздиктарам мондиам ки бехабар намонам. Хай тӯя тамом кардам, ҳамон рӯз рӯзи таваллуди амакам буд. Додари хурдии дадом рӯзи таваллуд доштам. Тӯй баромада соатҳои баъди соатҳои 9 омада табрик кардем. Баъд акун гуфтан шинин ҳардума, акун ҳама меҳмонон рафт, ҳардума мешинем. Ман гуфтам не, ман якҷо саросима гӯм. Унҷо мерими? Майлашам рафта иҷозат додан, рафтем дар таваллудхона. Равон падару модарам ҳамашон хештаборо ҳамашон ҳамҷо истодианд. Баъд гуфтанд ки сали дер монде, сали ҳаял кардӣ, келина дароварданд. Акун пой досим теги дарби ҳеҷ ки мо хушхабаро гӯянд. Сони рӯзи дигараш зодрӯзи бобош буд де? Бобои модарӣ? Бобои модариш. Баъд соата бинем 15 такам 12 шаб. Баъди 15 минут дақиқа рӯзи дигар вай мекунад. Сар мешавад. Баъд ӯ хаёл бифаромдем. Кани рӯзи таваллуди амакаш ба таваллуд мешавад ми, вале бобош мегуфт. 10 такам баъд хушхабарӣ гуфтам овард. То ҳамин дараҷа таги дарба наздик рафтем ки якум гиришам шунидем. Дар ин оила фазои санъат ҳукмфармост. Ҳофизӣ ба Ғуломҷон аз бобои падараш мерос аст. Аввалин устодонаш ҳам дар ҷодаи санъат падар ва бобояш мебошанд. Вақте аҳли оила сари як дастурхон ҷамъ меоянд, албатта сурудхонӣ аз бобо оғоз шуда, сипас падар навбатро мегирад ва танҳо баъд аз қиблагоҳ Ғуломҷон ҳуқуқи овозхонӣ пайдо мекунад. Umidi kirar piri, pisar dasti. падар гирам. Мафтуна Шукурова қаҳрамони дигари барномаи мост. Мафтуна журналисти шӯъбаи иттилоотии хабари симои мустақили якум аст. Моҳи январи соли 2014 оиладор шуд ва аз ин пас ҳаёти вай куллан дигаргун гардид. Соли рафта барояш соли бобарор баромад. Рӯзи таваллуди падараш таваллуд мекунем, гуфта хуб бам пойдум, не баъди се рӯзаш, лекин рӯзи таваллуди падараш сюрпризи вай неожиданный шуд. Ғайри чашм дошт буд. 14 декабр. 14 декабр. Ино ҳабдаҳум шуд. Шириниҳои Толибҷона аксияше мо бурдим. Дубай бимерим, худо хоҳад. Ман бениҳоят ин соли 2014 хурсанд, хушбахт худам меҳисобам ва ҳамсарам охири ҳамроҳ мерим, худо хоҳад. Кай меретон? 13 январ. Худо хоҳад 13 январ. Як ҳафта гуфтагӣ. Кӯдакча кади меритом ё очашма монда меритом? Не, кӯдакча иҷом. Ино духтуро иҷозат надодан. Унҷа ҳаво ҷудо гарм, инҷа хунук, гарму хунук мешавад. Онаш гром мешидан ина? Онаҷонаш номаша чӣ мондита? Номаша дадош папаката Исломбек, Исломҷон. Кӣ монд? Худатон мондед? Худам мондам. Рӯзи зодрӯзам соат тахминан 11-12 буд. Ҳамсарам ба кухнева пухтупаз тайёр салат-палат кардоси буд. Баъд ман инҷо хоб рафтагӣ будам. Сони телефон шуд ногаҳон. Ин номери незнакомый. Бегона номер телефон шуд ки ман баъд ин ким будааст гуфта занг додам. Баъд мондам. Боз хоб мерафта будам ки боз занг зад. Ин қашанг будааст як барошта. Алло, ако шумо рӯхат ба Дубай бурдид ту ҳамин хел гуфт. Ман гумон карда будам ки ягон ҷӯраҳо мана табрик кардам, хел розыгрыш кардост вай кардам. Гумон кардам ки сони ҳозир падаратон омада буданд, шумо ҳамсаратон ки Дубай бимерид гуфт. Баъд ман аз ҷоям хестам, кухня барафтам. Кухня баравам ки ва ҳамсарам гуфтанд ки мо Дубай мерафтем, хобу хоб гум. Назди ман омад қисиқ карда, кухни шумо нӯштагӣ медодаш гуфт. Баъд гуфтам ки ман наменӯшам гуфт, охир чӣ бехел мегӯӣ? Мана ҳаққони занг задам. Гум баъд ин ба занг задам. Инак дӯстони азизу арҷманд, инҷо рақами хушбахтон инҷо дар дасти ман ҳаст. Ман гумон мекунам ки ҳозир худи ҳозир агар ҳамон нафар бошанд, агар ман инҷо даъват мекунем. Якум рақам 0 0 391. Марҳамат, намоиш метиҳам. 0 0 391. Шукуров Исмоил. Исмоилҷон Шукуров. 1 1.5 2 3. Ака куҷо рафтед чӣ? Уже тайёр ми? Дубай. Рақаматон як бор ман худам бинам. 391. Шумо чӣ гирифтагӣ? Халқ бинад шумо ё туристи? Ман келин карда будам. Саломат бошед. 11 январ. 11 январ Шукуров Исмоилҷон, Шукурова Махтунахон Аюб. Саломат бошед. Ҳозир куҷо баҳо? Ако баҳо ҳозир меҳмони нав пойдоса. Баҳоя Дубаяро пойсосен? Баҳоя Дубаяро интизору баҳо ки интизор ҷонам? Худованд писартияд. Аввал шумо намерафта гуфтед не? Ҳа, ман нақшам ман вабудам, ҳомиладор будам, ҳоли таваллуд кардагӣ набудам, мерафтагӣ нақшамам набуд. Ман пулаша гирифта ягон кор мекунам, гуфта нақша кишта будам. Не, бени магар сеғе наомад, ҳеҷ не бо чағза мерафтишти. Ава вай Толибҷонам таваллуди шумо сони таваллуд. Ҳа, баъди се рӯзи сюрпризомо ино таваллуд шуда. Сони Толибҷон путёвка на троих шуд. Не, азбаски аэропорту духтуро кӯдачи майдачава иҷозат надодаанд, тағйирёбии иқлим таъсир накунад ба чичи майдачава гуфта. Не, сони бо азгар дутаи шудам. Вақте ин наворҳоро сабт мекардем, ин оилаи ҷавон ба сафар омодагӣ медиданд. Мувофиқи нақша имрӯз онҳо дар кишвари афсонавии Дубай сайёҳат доранд. Ба омади корашон то охирон лаҳзаҳо боварӣ надоштанд. Ҳамин ду рӯз мондагишанда гӯед, укоҷон, ду рӯз мондагишанда гӯед, ҳамин кеноим гуфтанд ки як бор равитон, Ман гуфтам ки ҳа, ябо келин, вай ЗАГС қоғозунда паспортатонро тид гуфтам. Сони гуфтам, як бора ман дада ҷонатон. Зори ягон чи бурим, гуфта гӯед, ҳамин нависонда рафта даромда гӯед, вай паспорт кади ЗАГС қоғозу буровардам, рафта даромда гифтам гӯеду. Сони равид гуфтам. Вай кун частный кор рафтосик бидан. Сумкаҳои ӯн када гуфтам, кифтшо ман ҳамин раҳи ту мегузараму. Мегузараму, як бора медаром консерт ба гуфта гӯед, сумкаҳо кади рафтаги будан. Набинед. Фаромӯш нашавандаи сол шуд, мана илоҷ кана насиби Дубай бурдим мана. Худо хоҳад мана келин домод ҳардушон меран, чанста мебиён, мана наверчам, нигоҳ када мешинам ман. Худо хоҳад сиҳат раван, саломат биён. Ҳамкорони барномаи Офтоби меҳрубонӣ: Бонки Эсхата, мағозаи Дирам. 20 сол қабл мо заминаи парвози имкониятҳои шумо гаштем. Ҳамроҳ мо роҳи бузургеро тай кардем. Бо қадамҳои устувор, зудтар аз шамол, бо гузоштани ҳадафҳои нав ба қуллаҳои баланди комёбӣ расидем. 20 сол мо бо шумо ва баҳри шумо пайваста меҳнат кардем, то ки хушбахтиву ободӣ бо ҳар яки шумо ҳамқадам бошад. Мо бо ҳар як мизоҷ ҳамраъем. Мо бо маблағ сару кор дорем ва ҳадафи мо беҳдошти зиндагии мардум аст. Таҷрибаи мо бо вақт озмуда шудааст. Мо ҳамеша сӯи авҷи камолот ҳастем. Мо сазовори муҳаббат, боварӣ ва дастгирии шумо гаштем, чун фазои беҳадду канор имкониятҳо низ интиҳо надорад. Бонки Эсхата. Мо 20 сола шудем. Ба тӯй омодагӣ мебинед? Мағозаи Дирам шуморо шодбош мегӯяд. Ҷиҳозҳои замонавӣ ва хушсифатро мувофиқи хоҳишатон дарёфт намуда метавонед. Мағозаи Дирам сачоқҳоро бо намуди зиёд, дастурхон, ҷойпӯш, пиҷамаҳои хонагӣ, ки ҳама истеҳсоли маъруфтарин ширкатҳои Туркия мебошанд, пешкаш мекунад. Нархҳо дар мағозаи Дирам арзон ва дастрасанд. Ҷиҳозҳо барои арӯс. Ҷавоби ин савол мағозаи Дирам аст. Шаҳри Хуҷанд, чаҳоркӯчаи Гулистон, назди бонки Эсхата. Телефон 92 830 80 00. Мағозаи Дирам. Мо аз ташрифатон хушнудем. Бача инҷа гарма, шапкаша кашин. Э, молодец, калон шава. Ана. Кани мам нигоҳ кун, ча кун мана. Ой, мана ман. Мана мам нигоҳ, ки омади я хона ва меҳмонҳо хуш омадид намегӯед ми? Ана, ассалом гӯед. Ассалом. Ассалом, ана. Хуш омадид гӯед, де, бача? Ҳар рӯз ҳамон хизмати халқ биём, иҳо мана хом нарафта гапарасай фоида мешинад. Инам ҳозир одат кардаги то ман набиём хом намерад. Ин мана Шӯҳратҷону Меҳронахон, Мижгонахон, инҳо ман консерти 2014 соланда суруд хондаги будам, ки Мижгона ба ноз мезанад мижгон, Меҳрона зи меҳр мезанад ҷавлон, лабханди бародарона месозад бо хоҳаракони худ Шӯҳратҷон. Ҳамин суруда хондем, консерт ба хондем. Худованд баъди 2 моҳ 3 моҳи консерт Амирҷона Худованд мо расон. Агар ман донистагинда сал суруда дертар бурдам буд. Сани лабханди бародарона месозад бо хоҳаракони худ Амирҷонам гуфта, ин ном инам суруд медаровардем. Акун албатта калон шаваду хафа нашавад, барои ҳаминам Худо хоҳад якта имиям суруд мебарорем албатта. Чун Амирҷон соли ҳамин 2014 моҳи май, 28 май таваллуд шудаги. Чорум, албатта ман аз Худованд бисёр хоҳиш мекардам, ки ҳамин аз ҳардушам дутоги шавад, дуто писар, дута духтар. Бовар кунед, ки чӣ нияте ки накунам, Худованд ниятам мерасонад. Ният карда будам, ки мана чорумаш писар шавад, гуфта дар нақша буд. Албатта Худованди меҳрубон ман ниятама расон, Амирҷона барои мо ҳадя кард. Насиб акунам, ба фикрам акун басим, Худо умре меҳои дароз кунад. Хона ва худам кенҷа писар, падарам 60 ба баромадам, ман моҳи ноябр ман 30 ва. Ҳамон падарам 30 сола гишонанда ман таваллуд шудаги. Аз ҳама фарзанди кенҷа. Манам 30 сола, аз ҳама кенҷа фарзандам. Мо байни мо 30 сол фарқият аст. Падарам ман ки падарам 30 сол. Ҳамчунин. Номи Амирҷона албатта падарам бобош гузоштанд ки Анварҷону Амирҷон гуфта ҳамин хел ном гузоштанд. Ман албатта розӣ шудам, бисёр номи зебо аст. Мана Худо умраш дароз кунад, халқи азизи мо хизмат кунад, бигзор санъаткор шавад. Аз ростӣ ин вақте ки Шӯҳратҷон таваллуд шуда буд, ман худам дар Хуҷанд набудам. Ман дар сабти сурудҳо дар Самарқанд рафта будам. Вақте ки як кори аҷоиб ки як хештаборо мо ҳаст дар Самарқанд, ҳамҷа 10 май таваллуд шуд Шӯҳратҷон. Ҳамон дар хонаи хештаборо хоб карда будем ки ман ягон бор ин хел намешудам. Хешамо мегӯям ки ҳамеша чӣ аз ҷотон дадо гуфта хестиду гаптон давомашо нафаҳмидам гуфта. Ман худам ҳайрон шудам, чӣ хел шудааст гуфта. Ҳамон телефон шуд ки писарчадор шудид гуфта. Аз баски Худованд ҳамо оён кардагӣ мекун, намедонам. Худам лекин дар Самарқанд будам вақте ки Шӯҳратҷон таваллуд шудагӣ буд. Ва бисёр хурсанд шудам. Аз ҳамонҷа боз ду рӯз се рӯз дига кори мо буд, лекин кора давом надода, дарро дар Хуҷанд расида омадам. Вақте ки ҳамин Амирҷон таваллуд шуд, шумо албатта боварӣ дорам ки таги тирезаи таваллудхона рафтед. Бовар кунед, интизор кашидем. Ҳамин соати 8 бегоҳ рафтагӣ бошидем, пагош ба 8 саҳар таваллуд шуд. Ҳамонҷа хоб нарафта шидем, кати модарам дар ин мошин ба поида. Духтаро баромада гуфтанд ки вақте ки писар гуфтам, ҷудо хурсанд шудам аз ростӣ. Ба фикрам ҳамаи таваллудхона хурсанд шудам, писардор шудам, ҳамашон баромада табрик кардам, муборакбод кардам. Ташаккури зиёд, раҳмат ба ҳамон духтароям. Кани мана. Ман ина ҳар рӯз аз кор, аз хизмат биём. Кани ана. Кани ина хандон дора кун ҳар рӯза бо ин. Учаш, а? Гавзин то мижгона кани гавзан чи? Қалай гавзан? Гавзан? Ина шарм дошт аз ба фикрам. Кани мана. Мижгона ба ноз мезанад мижгон, меҳрон аз меҳр мезанад ҷавлон, лабханди бародаро намесозад, бо хоҳаракони худ Шӯҳратҷон. Лабханди бародаро намесозад, бо хоҳаракони худ Амирҷон. Фарзанд, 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 гул меваи боғи меҳр пайванд, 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 дилбанду ҷигарбанду назарбанд. Суруди нава хонам, ту навозан. Дилам ро бурдаӣ эй гули садбарг, гӯшамро бурдаӣ эй гули садбарг. Тезтар бигӯ қалби маро, дили нарми маро, бигӯ қалби маро, биё дили нарми маро, ба кӣ биспурдаӣ эй гули садбарг, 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 эй гули садбарг. Фикрам гӯш кунӣ. Садбарг, садбарг, эй гули садбарг. Аку вай хоним чи якте? Садқаи нозу адоят, ин қадар ноз чӣ лозим, гаштаям обу адоят, ин қадар ноз чӣ лозим, садқаи нозу адоят. Кай шакл докаш? Ин қадар ноз чӣ лозим, гаштаям обу адоят, ин қадар ноз чӣ лозим, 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 ёре ин қадар ноз чӣ лозим. Я таблаки дорши инам метавонад навохт. Хай бидеисти де. Кани биё, аку ина менавозем. Ина бе. Кани а. Ие? А, ие? Кани? Паррандаҳо дар тирамо парвоз карда мераванд, аз мулки гар то боғ нохонда меҳмон мешаванд. Е, маладец. Меҳрон биё тия бо, кен дар тестед. Чи ҳам шеър тахон чи бачам кани а? Балам, балам. 2 3 9 4 3 3. Ана мале. Шӯлаҷон, ту чӣ? Шеър мехонӣ? Зе мехонӣ? Хушрӯ ки се чор хел ритма навохте чи? Як хел не, се чор хел. Аммо вай вай сара кард. Пам падум пам пам падум пам ра пам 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 падум пам. Полка там там там. Теса, теса, теса. Яъне теса. Ако дупара дупара хелокошки. Грузинский. من کیارت هستم، بیقرارت هستم. من کیارت هستم، بیقرارت هستم. روز شب سال و من در کنارت هستم. روز شب سال و من در کنارت هستم. غمگسارت هستم، دل فگارت هستم. هر نفس ای جانا انتظارت هستم. بر قامتی بالایت چشم نرسد، بر نازی به همتایت چشم نرسد. بر قامتی بالایت چشم نرسد، بر نازی به همتایت چشم نرسد. این آشنا برایت بیگانه نیست، این آشنا برایت بیگانه نیست. بر عشقی آشنایت چشم نرسد، بر عشقی آشنایت چشم نرسد. چشم نرسد، چشم نرسد، چشم نرسد، چشم نرسد. من امروز بسیار خرسند هستم که در خانه ما شما مهمان شدید. البته همیشه برای یار و دوستا، برای دوستان عزیز ما درگاه ما گشاده است. شما آمدید تا ما بسیار خرسند شدیم از خدمه های شما. من سال نو در خانه ما ادامه دارد، لیکن عذر که دی نبود همه ارچه و دیگر برای بازچه را از اینجا به فکرم گرفتم مادری بچه ها، زیرا که اینها ارچه یک دو مرتبه سه مرتبه افتاد امیر جان کشاله کرده. از فرصت استفاده برده همه من خلق عزیزمان را با سال نو تبریک و مبارکباد میگویم. بگذار در خاندان همه شمایان فقط آواز کودک‌ها باشد، کودک‌ها به وای رسند، خلق عزیز ما خدمت کنند. تشکر زیاد به برنامه آفتاب مهربانی که من امروز به خاندان ما آمدیدتان، ما بسیار هم خرسند شدیم، منتدار هستیم. Барои Анварҷон Ахмедов соли 2014 идомаи муваффақиятҳо гардид. Дар соли нав низ барояш комёбиҳои нав ба нав ва дар консертҳои моҳи март бошад толори пур аз тамошобинро таманно дорем. Тамошобинони азиз, наворҳое ки тамошо кардед, ин қисми аввали барномаи Офтоби меҳрубонӣ буд. Қисми дигари барномаи Офтоби меҳрубониро шоми якшанбе соати 20 дар симои мустақили якум тамошо кунед.